Ассалому алайкум бинандагон ва тамошобинони канали Либос ТВ. Имрӯз мо қарор дорем дар бозори Корвон, бозори нав, рақамаш чанд инҷара? Сектори 7 мо қарор дорем. Пеш аз тамошои ҳамин видео шумо лайк монед, подписаться кунед. Ман ҳамаи комментҳои шуморо мехонам, коммент менависем, ҳамаи комментҳои шумо дар ҷавоб менависам. Фақат аз шумо хоҳиш ки фақат шумо чикор мекунам, якта лайк мемонем ки ҳамин видеои моро ҳама дастрас шавад. Ҳозир мо барои шумо аз ҳамин дуконе ки ҳамаи борошон Туркия, безрукавко, жимпирчаҳои баҳорӣ ва тобистонаро нишон медиҳем. Боз бо иҷа омада чиён номашон чия? Афша чия вай? Шлёпкиҳои нави Туркиё магия бори навинка. Ҳаминро ба шумо нишон медиҳем. Апа, ай ҳозир сар мекунем, ай сари нами безрукавко ами чанд апа? 500 сомони, 500 сомон, 600 сомон, 400 сомон, 180, 450 сомон. То куҷорай? То номҷое ки шумо дар экран дидестен, намарама шумо намепарвона. Амира бигардон ки бинем якча бирори напа, барое ки бисёр чога мезан. Чия чӣ ном дора? Абая ҳая? Абаяи дароз 450 сомон нархаш. Ана и баргиш чия? Абая? Амра бирори хеле и тарафша бигардон. Ай чӣ метавонем бироварда апа? Ина бе остин аст, таҳош то яра. Барое ки наметавонанд дида, баъд мегӯянд чӣ бай бар нишон метӣ? Айна дароз, айна ҳамаш дароз. Айна 200 сомон. 200 сомон? 220 сомон. Турецкиян? Хай ҳамра як бар дур бинем, хеле пеша бибинем. Шумо наменаворда, парво накунед, шумо баъзу пеша хеле ҳуй кана наметавонӣ. Охи нами ҳеч надора, тамом безрукавка. Намехарпиш. Дароз. У тарафшам ҳами хел, а? На у тарафшам ҳами хел. Дай вай. Чиян ё? 400. 400 сомон? Иншам 400 ай. Нем 400, не ҳамаш 400. Не тарафи шумо мебинед, ё безрукавка дар дохил мешаванд, безрукавка дар дохил мешаванд, нархшон 400 сомон. Як касе гуфт ки абаёи туркӣ бо наҷада бо арзонтар шудааст, барое ки бора каси худаш меёра, барои ҳамон қимат намемона боло шуда. Ҳам хеле худтон меёрен апа? Майла шози. На бур дига бинем. Бози бо мо мегзарем барои покушиё мегзарем. Покушиё ана ё чӣ мегӯянд номшона? Шлопки. Шлопкаи тобистонаи туркӣ. Ина марҳамат айн боло сар мекунем. Нархҳои амро якта якта гап занем ки тамошобино хушрӯ бифаҳманд. 160, 200. 160 якам видеошон. Ҳамин чизе ки шумо мебинед фирмаи чия? Инчи. Бикуши ҳамин там телефон. LG? Инчи. Инчи, туркии тоза. Нархаш 160. Дона 160, а? Нарх чизе ки шумо мебинед нархи донаро гап задистай. Ино чанд? Размер намондагӣ. Размер намонда. Ана ё чи? Поёнгиёш? 200. 200? На ҳамаш 200. Не, 180. То инамиҷара мебинед, то ами тарафа, то инамиҷара, то инамиҷара нарх 200 сомон буда. Баъд айнаё сар мешава, айё сар мешава 180 сомон. 180 сомон. Як фирмашон Авша буда. Инеш 180, 180. Ҳамеша то ҳамиҷара. Ана ҳозир бо инеш 160. И тараф, ини тараф сар мешава, баъд 160 сомон. Не качествашон беҳад бақувват. Ин фирмаи Авша ки бози мо дадаи ҳамаи бақуввата, ҳама дар бақувват ҳам ё ҳисоб мехӯрам. Фирмаи Авша ҳамаи расидкош ҳаст, размерош. Шумо хушрӯ тамошо кунед. Ҳамаи размерош будастай. Шлопинсои. Ой дави. Ина бо и та ҳам ҳамин раз чиай? Нархшон ҳами хелай? 140. Ина ҳастай бо ҳами Авша, бо дигар нархаш 140 сомон. 140 сомон. Касе гуфт шлёпкаи баҳори туркиро съёмка кунед. Ина хушрӯак шумо бибинед. Ина нархошон, нархи дастрасан. Инҷара борикош ҳам аст, тавошон. Бо камтарак падош. Онош падошашон камтарак афзал аст нисбати дигарош. Хушро съёмка мекунем, ҳама бори маъқулта бибинем, бигирем. Шумо хушро нигоҳ кунед, инҷода буро рас. Инаё ай куҷо сар мешавад 250? Ай ҳамид аст? Ами? Ай инами чизе ки мебинен, ҳозир инами ин фирмаш чӣ боша? Сарок? Сароб, Сароб. Фирмаи Сароб будааст ай. Анами фирмаи Сароб сар мешава. Хай бигирем. Ин фирмаи Сароб сар мешава. Амиё ё нархшон чанд? 250 сомон. Ина гуфтем камтар қиматош, ина буд камтар қиматош. Фирмаи Сароб. Сароб. Ин поёна ортопед. 140. Я буду ма хушрӯак ё бинишон ки сиёдам бега ки тез шумо чӣ мекунед, ма намебинем, на аст тамошо кар наметавонем. Ина айнамиҷа сар мешидай, айнамиҷа 250, 250 сомон. Марамат занг бизанем, заказ кунем, доставка ҳаст. Ма мегзарем бар яди поёнгиш. Дар иҷа иём новинка напа? Ая чанд сар мешаванд? Ай 36 то 40 размер. Ай 36 то 40 нархшон чӣ? 140 сомон будааст ина. Чӣ? Ортопедӣ, чишон ортопедический будааст ай? Подошвашон ё лечебный ё чӣ кала, ам мезанам лечебный. Нархшон 140 сомон. Ина касе ки мефурад ки пош табобат шава, мисол лечебный постановки меган ё чист? Шлёпка, шлёпка. Шлёпка будааст ина марамат. Заказ кунед чизотона, иншоалло ки доставка мекунем. Бо вақте агар савдогар розӣ шавад, бо мо чизоша мемонем, рақамҳои телефонша, адреси точкара шумо дар гап мезанед, шумо мена инҷа харидорӣ мекунед. Хай ин тараф чанд сум айҷаш? Ҳамаш дар нарха. Ай ҳамиҷа сар мешавад? Ай ай ҳанами расвидка сар шида, ин тарафаш 110 сомон. Фирмаи чиай? Ауша. Фирмаи Ауша астай. Рети чи астай? Касе ки шлёпкаи баҳорӣ маъқул шай, нахе меоям ҷода гап мезанам. 100%. Иҷа ҳам будаст абаяҳои арзон, нисбати бозор арзон. Абаяҳои туркӣ тоза, бора худаш ки меоварда, арзон додистай. Инҷа хай савдо кардан мумкин, вақт савдогар қад шумо гап мезанем, ҳама ҳамин чизҳоро қадтон савдо мекунам, маслиҳат мекунам. Хай ин тарафда мо пештар съёмка карда будем, ин тарафдам чиё ҳастанд. Шлёпкаи мужской баҳория, на? Мужской масло. Инаҷа сар мекунем, ин нархҳои амира як бор дигар гап мезадем. Амира нархи мужскойро 70 сомон. Ина кожный ая? Ина кожаи тоза 70 сомон. Ами ятша ма да бигӣ апамон. Ма ята бигирам. Ина 70 сомон. Ами моз якта мегирам 70 сомон да, барои ки хитоиёш амира 70-80 сомона, неки качество надоранд. Неки худаш меёра бора. Ҳамин чиза ма шумо да совет метам ки бигирем. Ин чиз беҳад ҳам качествоаш зурай, ҳам кожаи тозай. Фирмаш ози гап мезанам. Фирмаш чия? Мотива. Мотиватсия метада. Мотиватсиони пофши будааст. Шлёпки. Аё нархошон чанданд? 120 сомон. 120 сомон кожа. Кожаи тоза. Ина сар шидаги иҷода бо ҳастай. Ина хеле ранги чипси давраи пеш шуда. Чипси мегӯянд, чипси. Чанд даниё? Детский 30 сомон, калонаш 35 сомон. Ина ми 30 сомон, а? Ина нигоҳ кунед чанд хазори чанд сола да мешавад? Ай 30 то 35 размер. Ай 30 то 35 размер, ина нигоҳ кунед 30 сомон. Турки тоза. Не каси харидоре бигирад, 5-6 сол кӯдактон мепӯшад. Барои ки беҳад качествашон бақувват аёра. Хай шумо ҳама да огоҳ шидед, марҳамат занг бизанед. Мо ба ҳамаи комментҳои шумо ҷавоб менависем, ҳамаи комментҳои шуморо мехонем. Фақат ҳамин шумо лайк монед, якта панои ҳамаи шумо ба Худо. То видеоҳои оянда соқ саломат бошед.